А, Б, В, Г. Офарин. мо ин тарзи омӯзишро тавсия намедиҳем, зеро кӯдак якбора миқдори зиёди ҳарфҳоро дар хотир нигоҳ дошта наметавонад. Дар аввали кор бо кӯдак на зиёдтар аз 3 ҳарферо интихоб кунед, ки шакли навишт ва садояшон аз якдигар фарқ кунанд. ё ин ки 3 ҳарф аз калимае барои кӯдак бисёр шинос, масалан м, о ва а аз калимаи модар. танҳо ҳамон вақте ки кӯдак ин 3 ҳарфро аз худ кард, метавонед ҳарфҳои нав илова кунед. ҳангоми талаффуз ҳарфҳо ҳамон тавре бояд хонда шаванд, ки дар матн садо медиҳанд. Масалан, беҳтар аст ҳарфи м-ро ҳамчун м-и кӯтоҳ талаффуз кунед, на дар шакли ме ё м, яъне маи дароз. ин усул ҳангоми якҷо хондани ҳарфҳои гуногун ва ҳиҷо кӯмак мерасонад. барои чӣ ангуштони ишоратӣ ва миёнаро якҷо доштан зарур аст? ин ҳолати ангуштон ҳангоми қалам ба даст гирифтан ва навиштани кӯдак ёрӣ мерасонад. барои мустаҳкамкунии ҳарфҳои омӯхта ба ёрии мо ҳарфҳо аз маводҳои гуногуни мулоим ва дурушт меоянд. мо ҳатто метавонем аз хамир ҳарфҳои заруриро созем. кӯдакони хурдсол ҳар чизи навро зудтару беҳтар меомӯзанд, агар дар як вақт ҳисси шунавоӣ, биноӣ ва ломиса ба кор дароварда шаванд. кӯдак ҳангоми истифодаи ҳарфҳо аз маводҳои дурушт ва мулоим дар як вақт шакл, овоз ва тарзи навишти ҳарфҳоро аз худ мекунад. Инаш чӣ? Кани? Кани? Ана, офарин. Инаш чӣ? Кани хушрӯкам? Офарин.